Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Топови ҷангори вазни сабуки UFC Арманд Сарукян ният дорад ки рақиби дар пешистодаи худ Ден Хукерро фавран шикаст диҳад. Биёед суханҳои Армандро гӯш мекунем. Ман ӯро шикаст дода аз пушти ҳадафи худ мерам барои камарбанд ҷангидан. Ӯ ҷангвари хуб, зарбазани хуб аст, аммо сатҳи ман тамоман дигар аст. Албатта ки ман нияти финиш кардан дорум. Муҳорибаро фавран ба анҷом расонидан мехоҳам, лекин ман 25 дақиқа дорум, барои ҳамин намешитобум. Ман медонам ки финиш бо таври автоматикӣ меояд. Баъди ин муҳориба барои камарбанд ҷангидан мехоҳам. Агар Топурия ба вазни нимёна барояд, пас UFC касеро ки диҳанд ман зидди ҳамон меҷангум. Ҷастин Гейҷи, Педи Пимбле, ё ин ки Макс Холлоуей. Чарлз Оливера низ дар охирон муҳорибаи худ пирӯз шуд ва ӯ низ дар навбат буда метавонад, гуфтааст Сарукян. Хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Арманд Сарукян ва Ден Хукер аллакай рӯзи 22 ноябр дар Қатар баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night хоҳад шуд ва ғолиби муҳорибаи онҳо довталаби навбатӣ барои камарбанди Илия Топурия шуда метавонад. Ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, дороҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Чемпиони пешинаи вазни нимёнаи UFC Камару Усман гуфт ки муҳориба зидди Ислам Махачев ӯро метарсонад. Биёед суханҳои Усманро гӯш мекунем. Ислам рост гуфт, Карлос Пратес ва Майкл Моралес беҳтарин баромад нишон доданд. Муҳорибаҳои олиҷаноб ва ҳамчунин айни замон дар вазни нимёна Карлос Пратес ҷангвари дӯстдоштаи ман аст. Ман тамошо кардани муҳорибаҳои ӯро аз дигар муҳорибаҳо зиёдтар дӯст медорам. Аммо ба назари ман вақте ки дар дивизион чунин ҷангварон ба монанди ман ва Ислам ҳастанд, пас агар ки Пратес чемпион мебуд, бо ӯ корҳои бо Мадалена-шуда рух медод. Ман ё Ислам ӯро низ ба монанди Ҷек Дела Мадалена шикаст медодем. Вақте ки ман ба чунин ҷангвар ба монанди Ислам Махачев назар мекунам, ман дар бозии ӯ ягон камбудӣ намебинам ва ин чиз маро метарсонад ва маҳз дар ана ҳамон ҳолатҳо ман баромадҳои беҳтарин нишон медиҳам. Охирон маротиба ман ин чизро дар муҳориба зидди Колби Ковингтон ҳис карда будам, гуфтааст Усман. Ва дӯстон, бояд гуфт ки чанд рӯз пеш Ислам Махачев гуфт ки агар имконияти интихоб кардани рақиб медошт, пас Камару Усманро интихоб мекард ва чӣ гуна ки мебинем худи Усман низ барои чунин муҳориба розӣ аст. Лекин айни замон дар вазни нимёнаи UFC довталабон хеле зиёданд ва маълум нест ки рақиби навбатии чемпион Ислам Махачев кӣ мешавад. Варзигари тоҷик ҷангори вазни 61 кг UFC Муин Гафуров оиди дигар варзигари тоҷик Нурулло Алиев фикрҳои худро баён кард. Муин, ман ба ту оиди ҷангвари тоҷик Нурулло Алиев савол додан мехоҳам. Ту оиди ояндаи ӯ дар вазни сабук чӣ фикр дорӣ? Оё ӯ ояндадор ҳаст? Бародар, ӯ хеле хуб буштин мегирад. Агар ӯ малакаҳои худро истифода барад, шояд ки як рӯз чемпион мешавад. Ва дӯстон, ногуфта намонад ки аллакай рӯзи ҳамин шанбе Нурулло Алиевро муҳориба зидди Шем Рок интизор аст. Айни замон рекорди Алиев 10-0 аст ва мо боварӣ дорем ки баъди ин муҳориба рекорди ӯ бебох монда 11-0 мешавад. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.